таҳсил дар муассисаҳои таҳсилотӣ аз санаи 20 январ оғоз мешавад. Ин маълумот расмӣ буда мутахассиси раёсати маориф дар вилояти Суғд тасдиқ намуд. дирӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ маводе нашр гардид ки тибқи он хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ то санаи 1 феврал истироҳат мекунанд. маводи мазкур баҳси дигареро ба бор овард, аммо он фейк буд, яъне дурӯғ аст. субҳи имрӯз санаи 16 январ аз раёсати маориф гуфтанд ки хабарҳои дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда асоси воқеӣ надошта фейкӣ ё худ бар дурӯғ мебошанд. аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш мекардам ки ба гӯё маълумотҳои фейке ки имрӯз аз шабакаҳои иҷтимоӣ навишта шудааст ки оё гӯё таътили зимистонии мактаббачагон то санаи 25 ё ин ки то санаи 1 феврали 2023 дароз карда шудааст бовар накунанд ва танҳо ба мактубҳои расмие ки аз ҷониби мақомотҳои дахлдор ба раёсату шӯъбаҳои маориф мо пешниҳод мекунем оид ба масъулаи мазкур ва танҳо ба он мактубҳои ва фармоишҳое ки асоси воқеӣ доранд боварӣ намуда ба ҳар гуна хабарҳои бардурӯғ бовар накунанд. бинобар идома ёфтани сардии ҳаво ва бо мақсади ҳифзи саломатии тарбиятгирандагону хонандагони муассисаҳои таълимӣ таътили зимистонии мактаббачагон то санаи 20 январи соли 2023 тамдид карда шуд ва чораки сеюм аз санаи 20 январи соли 2023 оғоз мегардад. сокинон ва меҳмонони шаҳри хуҷанд тамдиди таҳсилро хуб пазироӣ мекунанд, зеро сарде боиси сар задани бемориҳо дар хонандагон мегардад. назари онҳо гуногун буд. акун нағз бакун бачаҳо майда ёш лекун яхела организмаш бихӯад гармива хунукиве тоқат накидикша яхелшай тоқат намекунад айсоби ҳамуна мӯлиш ба одих додикки мисол одих куни тамом уфте акун ҳаво сали гарм шавад плюсаво шавад бо мисол як мисол я дига мактаб сад метиам бо мебранд акун ҳаво боз кадо шаб хунук шад рӯз ба минус плюсаво боз кадо кун обо як кадамат фаҳмиде قال شد نازك بوسين فو زمستون بخنوك سهر بخنوك ملتري واي شهروي میبینم نمیشد مکتب جواب میشم طلبه بگذار ثانی هوا گرم شد عقیب ماندگی درس خانه طبق فرمایشی وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان تعطیل زمستانه تا سنه 16 اعلان گردیده بود. با سبب سردی هوا باشد هم اکنون تا سنه 20 январ استراحت اعلان کرده شد. خب وابسته به 10 روز درسی که نشدیم از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان مورد بررسی قرار داده می شود و مسئله مذکور از تنها از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان به مؤسسه‌های تعلیم پیشنهاد کرده می شود که آن 10 روز درسی که خوانندگان نخواندند یا در دوره تعطیلی تابستان یا در دوره تعطیلی یعنی بهارانه این را از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان مورد آموزش قرار دارد و ما الاغتا وابسته به مسئله مذکور خبر میدیم. давоми 15 соли охир дар Тоҷикистон зимистони соли 2022-2023 сард омад ва ҳаво дар бархе аз минтақаҳои кишвар то 22 дараҷа сард гардид. ин сарде боиси тамдиди таътили зимистона шуд. ба маълумоти Бахтиёр Сарҳадов, директори маркази таълимии методии назди раёсати маорифи вилояти Суғд, дароз намудани таътили зимистона бо мақсади ҳифзи саломатии тарбиятгирандагону хонандагон мебошад. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои Барометроти хабар.